ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 7 ноябри соли 2021 1000 рубл 157 сомониву 10 дирам, $100 1128 сомониву 40 дирам. Дар ин музанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд. хона бо нархи 117 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ва замини фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳастак. Боз чанд вариантҳои беҳтарини дигар аз дигар ҷойҳоям ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. Бисёр бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар цоколни этаж. дӯстони азиз, кадоме надонад цоколни этаж чия? Ин таги якум ошёна дар бинои новостройка мебошад. Хали майдача трезача дорад. Ранги подвали бинои советӣ нест, дӯстони азиз, камтар хубтар аст. Дар 112 микрорайон мебошад. хона ремонти нав дорад ва дом худаш сари роҳи калон мебошад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нарх 165 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати шаҳраки Киров 3, лаби дарёи Вахш мебошад. 3 дар хона веранд бо 2 хонаи нимтайёр мебошад. хати коридор обши 5 дар хона мешавад. 15 сотих замин бо 8 сотихи дигаям хушай обши 23 сотих замин мешавад. дӯстони азиз, боз 10 сотихи дига ҳастай, 10 сотих замини клубникай ки вая шумо метавонед фақат ҳосили яксолаша гирену фурӯше. боз як гов бо гӯсолаш ҳастай, ишам хушай. дӯстони азиз, обши нархи хона 160 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. сабаби фурӯхтан оилавӣ ба Федератсияи Россия мераванд. фикр мекунам варианти бениҳоят хуба, иқадар чиз дар ҳамин пул дохилай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки об ва свет ҳам ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, пештара Калхозобод, кӯчаи Гагарин, пеши Вадахтани Лижда. 5 сотих замин, 3 дар хона, як халидор, коробка ҳай. дӯстони азиз, дар наздикиш об, свет ҳастай, ҳамсояҳо зиндагӣ кардестанд. хонара барои худмон сохтагием, лекин ҳозир мутаассифона камтар мушкилӣ дорам, барои ҳамо фурӯшда мондагианд хонара. документош 100%, нархаш 160 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ҳар ду рақамо имо WhatsApp доранд. дӯстони азиз, боз дар даруни ҳавлӣ ним мошин қум ва ним мошин шебенка ҳам дора барои дальши кори сохтмониш. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. хона дар политехникум ҷойгир аст. доми 6 ошёнагада дар сеюм ошёнаш ремонт дорад. чӣ хеле мебинед рӯи сурат. нархаш 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 3 дар хона, 1 веранд, 5 сотих замин мебошад. газхона, ошхона, ҳаммом ҳамаш алоҳида. нархаш $35 000 бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Афғонобода ҷойгир аст. ай шаҳр 2 километр дур, пеши харбузаи Ҳисор дар. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 дар деҳаи Эмоми Машраб.
назди мағозаи акаи файзалӣ 5 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, баня дар дарунаш, бо ремонташ қариб бо ремонти хуб. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. агар харидорои конкрет мебошанд бо маслиҳатам мекунем. дар ремонташ ягон чиза жилет накардагие мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экранай ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, каничкаҳои маршруткаи 25 Зарафшонда. хона аз 3 сотиқ замин иборат аст. 3 дар хона, кухнӣ ва туалет ванна дар дарун аст. дар пушти хона ҷои ошхона ҷойгир аст. нархаш $16000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Будиён. 7 сотиқ замин, 4 дар хона дорад, 1 калидор, навеси дароз ки 18 метр мебошад, кухнӣ, баня, ҳоҷатхона. об ҳаст, дарахт. дар наздикиш 2 мактаби рақами 13 ва 58 мебошад. магазинҳоям дар наздикиш ҳастанд. нархаш ҳамагӣ 100 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи каналмон гап занед. участка дар ноҳияи Восе қарор дорад. роҳи Дружинда 5 сотиқ замин, гирдаш бо сменблок маҳкам кардагия, барои 4 дар хона фундамент рехтагия, калидор, кухнӣ, ванна дар дарунаш мебошад. документош 100%. ҳама ҳамсояҳо зиндагӣ мекунанд. то бозора 2 сомона роҳ аст. 4 километр то бозора мебошад. яъне нархаш 55 000 сомонӣ. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи ватсап имо доранд. рақамҳоам кор мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Пештараленский район. 3 сотиқ замин, 2 дар хона, ҳоҷатхона, душ дар дарунаш. 20 000 кирпич дорад бо чӯбу тахта, арматур, 1 дуланд шебен барои фундамент ҳамаш ҳастай. ҷойгир аст дар птица фабрика Истиқлол 5. алишам мешавад ба хона. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ватсап ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яххонага квартира бо масоҳати 33,6 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст назди масҷиди Мавлоно Мирзобегда. яъне дӯстони азиз, поёни 9 километру жилмастӣ мебошад. нархаш 117 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ 4 ё 5 сотиқ замини холӣ. замини обиай дар маркази маҳалла, ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Мавлавӣ, Янги Қурғон мебошад. 15 минута роҳ то Душанбея. дарахтони мевадиҳанда дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои 55 60 ватсап доранд. занг занед, маслиҳат кунед. нархаш бо маслиҳат мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 3 хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва якхонагара духонага переделка кардагиянд. агарод ҳам дорад, подвал ҳам дорад. дар 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. нархаш 265 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дар маҳаллаи Правсоюз ҷойгир аст. аз ёвар поёнтар. доми 3 этажада хона дар дуюм ошона.
хона таъмири миёнаи хуб дорад, доми беҳтаринай ба гуфти соҳибаш. Дар назди дом майдончаи варзишӣ, майдончаи кӯдакона, мағоза ва мактаб дорад. хона бо баъзе ашёҳояш фурӯхта мешавад. атрофи дом тенҷу ором мебошад. компактный район. маълумоти муфассал бо телефон. нархаш 309 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, пештарак Орҳонтеппа. 4.5 сотиқ замин, 3 дар хона. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. алишам мешавад, арзон ҳам мешавад ва варианти алишиш ҳаст бо духонага, квартира яъне. документҳои ҳавли 100% мебошад. ҷойгир аст дар тарафи шоҳроҳ Партадил. рости гап нафаҳмидам. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, якхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи дом 4 этажа мебошад, кирпични. нархи хона 170 000 сомонӣ. мутаассифона соҳибаш нагуфтагия ки дар куҷои бохтар хона ҷойгир аст. замини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмасур, тарафҳои 9 километр ба филм камтар болотар аз 9 километр. 4 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. сохтмони 18 метра дорад, 18 квадратни метр. як дархона бо ҳоҷатхона ва ҳаммомаш мебошад. боз фундаменти 2 дархонаи дигар рехтагӣ тайёр аст. ду тарафи замин девор дорад. 5000 дона ғишти пухта туҳфа, дорои дагавор, купли-продаж ва техпаспорт мебошад. замин канализатсия, об, свет 24/7 мебошанд. аз таги забор дарёча мегузарад. дача кардан да зури зурай, ҳавош тоза, дар гирду атрофаш дарахт бисёр. хонаи истиқоматӣ ё ки корхона кунедам мешавад. фавран фурӯшӣ мебошад. харидори аниқ бошад, ноумед намекунем, мегӯяд соҳибаш. нархи замин 185 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.